Ассаламу алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, 12 декабр рӯзи ҷумъа, рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак боша. Бародаро, наворо сар кардем аз молбозори Ҳоҷи Шариф, ҷумъабозор, шаҳри Бохтар, собиқ шаҳри Қурғонтепа. аз моли савдошидагӣ гови очабача гусоладор. Бародаро, муроҷинчаш хеле калон шидага бо буқарафт аст. Бародаро, нарх навош 17400 сомонӣ савдо шид. 17400. Бародаро, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавен, лайкорам фаромӯш накунед, дар комментарӣ ягон чи навишта бирен. Навишта мушкил боша, яктаи смайлика монда бирен мешавад. Бародаро, рӯзи сешанбе аз Қозоқистон 6 мошин буқо омад. Буқои ки нав айши биромадагӣ сар карда то буқои тайёра барои бастан, барои зотгирӣ, ҳамаи намоди зиёда аз 300 сар буқои зотӣ аз Қозоқистон омадага навор кардагем. Наворша дар комментария мемонем, дуромада тамошо кунем баъди видео. Лайкоро ҳатман бизанед. Касоне ки меҳмон аст, дар канали мо обуна шавем. Бародаро, иншоалло як-ду рӯзада дар бораи драбилко ҳам навор мекунем. Бародаро, соли гузаштаам ваъда дода будем, имконш нашид, навор карда натонистем. ин сол иншоалло дар бораи драбилко навор мекунем. касе драбилка харайд, тайёр шуда бистен, иншоалло ба қарибӣ меояд. мо наворро сар метем, говои гусоладор, молои майда, буқачаҳо, буқоҳо барои бастан, буқои калон, ғуноҷино ҳаракат мекунем. ҳамаи намуди мола навор мегирем. Бародаро, мо наворро сар кардем, шумо навора пурра то охирша тамошо кунем. Бародаро, ина бародаро, як дига гови гусоладор, гусолаш буқача. Бародаро, нигоҳ кунед чӣ қадр буқачаи хушрӯаки фасона, хеле калон шидааст. Бародаро, нарх навош 16 гуфтия? 18, 17000 муомила дорад. шириш чанд қад? 8 литр саҳари бега. чуа? Бародаро, як дига гуноҷин савдо шид. гуноҷини қисири алла. гуноҷинам хеле калон. Бародаро, 12500 сомонӣ харид аст. Бародаро, 12500. Суту бармаёхма? Қанча? ширам дошт аст. Бародаро, шира кай ки меҷиша ҳам вақт мефаҳмед гуфта фрукт аст. барои ширам нагирифтам мега. ҳамин гуноҷин. Бародаро, бе гусола ширам дошт аст. 12500 гуноҷини сиёалаи қисир 12500 харид аст. Бародаро, бародаро, ина як дига гови гусоладор, саҳари бега 5-6 литр шир, нархиш 20000. чорумзой гуфтеса соҳибуш. Меай гусолачаша. Гусолаш нарай мода ака? Мода будааст гусолаш. Саҳари бега 7-8 литр шир, 20000 нархиш, муомила дорад. бозор чӣ қад ака? 17000 бозор кардааст. Бародаро, ина чочош 17000. я говои калон-калони зотӣ ҳам даст. ҳозир ҳаракат мекунем ва ёрам навор мекунем. Бародаро, аз шумо фақат дастгирӣ. наворро ҳамин пурра тамошо карда дар комментари ягон чи навишта бирен шид. ина бародаро, гови чорнафёстр, гови қадбаланди калон, нархиш 30000. саҳари бега 10 литр шир доштааст. чаша бародаро, нигоҳ кунед гусолашам чӣ хушро. буқача? гусолаш буқача будааст. Бародаро, оста мана чочош. Бародаро, нахи дид говам чандумзой ака? Чандумзой? дуюм гусолаш. бозор чӣ қад ака? бозор 23000 бозор кадагия. Бародаро, бародаро, ина як дига гови гусоладор. Говам пародашам хушрӯа.
20000 гуфтеста гусолаш буқача. Саҳар бега 3-4 то 5 литра шир дора мега. Нарша 20 та гуфтеста муомила дора бародаро. 17000 ҳози харидоро кардаистанд. Дар пеши ма 17000 кадеста бародаро, хеле ҳавоӣ не. баъзеҳо мегӯянд ҳавои гав мезанӣ. ҳавои гав задан мода ягон фоидаву залал надорад, ки ҳамин мардум вақтша сарф карда навори моро тамошо мекунад. мо ҳам ҳамуро медонем, ки ҳамин вақт сарф кардеста вақтша беҳуда сарф накунад бародаро. чизе ки нархш аниқ ши боварӣ ҳосил кардем, баъд навор мекунем бародаро. 17000 ҳамира кардаистам. о бародаро, ина гови буғузи шведӣ. ҳамин 3-4 гусола кадагия ҳозир буғузай ай 8 моҳа камтар гузаштаиста мега буғузиш. ҷои сумгириша соҳибуш 34000 мега, харидор 30000 кардаиста ҳамира бародаро. 30000 кардаиста гови шведӣ буғуз. гови калона бародаро, хеле гови майда нест. о бародаро, ин нархҳои моли майда баррақшқоро бародаро. баррақшқор байништа модоршам ҳаст бародаро, нархи қушқороша мегем мо. ина лаванги қушқорай. хоб инаи қушқорай. аралаш бародаро, қушқороша 2500 мегам муомила дора. 2500 муомила дора. 2300 2250 фруктесте мега. Анқаи чанд таша фруктай бародаро. ин ҳамин размер қушқорора. хоб ина бародаро, мулои майда гусфандои баррадор 4000 сомонӣ гусфандои баррадор бародаро. мо муомила дора. бозор кадагиш 2200 2300. 2200 ина ята барраи хушруб даҷа думбаша бинед чиқад расум бародаро. молои куҷоан ака? молои вахш. савдо шудааст қушқорои чивалан. ина шохдоро чиваланго 2200 савдо шуда фруктагия бародаро. мана на историё 2300 ҳай 3 таша ё 4 таш? 3 таша? 3 та ё 4 та? 3 таш. ино фурӯшия я? ино фурӯш, ино савдо шудагӣ нест. рафт. хоб ина 2 та 2200 муомила дора. ино фурӯшия не ки савдо шудагӣ нест. инаш 2000 муомила дора, иш модай. хоб иношам муомила ҳаст. иноро бозор чанд кадака? 19,5 2000 бозор кардаиста. инош савдо шудагӣ ина шохдоро қушқорои чивалан 2200 савдо шудааст. хоб ина бугун насб майли. хоб ина бародаро, гусфандои буғуз 2 таи 3 таи бара кадагия 2700. кетиши нечидан bo'layapti bular? Ketishi 25. Xo'p, 2500 bozor kadaysiz barabar. Starshina. Starshi akamiz bu. Qayerda moli bor aka?
Баш, молои бахш будааст. 2400-2500 кардеста бозор. Исфандаи буғуз ҳоли солшон рафтагӣ нест мегам. Ёр bir ikkitasini tishini ko'rsatasizmi? Ko'rsating. Farqi yo'q, lo'bayni ko'rsating. Yadi toshini dandonus ham deylik. Bo'ldi. Yana bittasini ko'rsating bo'ladi. Yosh kattaroq. Hammasini ko'rsin-da. Aynan. Bo'ldi, tamom, Ramon. Emrali. Bo'ldi. Nurali biyor. Ana oran shoti. Xo'p, mana. Inadan. Bo'ldi, mana. Ko'rsatdik. Xo'p, ina barodaron narxi. Tamom. Barodaro. Xo'p, inora qati dastavkash narxiga mezanем. 2000 ham ne. 1900. Barodaro hamma shajaye mega dastavkash ay hisobi moy mega. Qishqo'rai xeli bariq qishqo'rai farbiyak mana. Chanta 20 ta? 20 ta. 20 ta qishqo'r. Muzdai dastavkash qatiyamiga qad bu yagonsi megzara bo'ladi. Raqami telefon 883 bu 883 815. Adres Levakan. Mana barodaro. Xaridor bo'lsa marhamat zang zaning. Odamay buariyan. O barodaro kalontarin biqay bozor. Narxish 45000 muomila doran. Kilobarkash 48% desta bo'ladi. Kilosi aniqmi? Kilosi. Tarozi namoz. 45000 muomila doran. 48 kilobarkash % desta barodaro. Behat kalonlar. Ina ay peşam tamosha kunam. Barodaro ина яд дига буқай калон яке иш харубтар ай. Barodaro ира ба фикрам дар бозори Калхозобод навор карда будем. Xo'p, kilobarkash ира то 48 та карда, авайда пастарам кардаги ҳастам barodaro. Бетарозу чанд кадан? 26.5. Зинда чанд мети? Чанд гуфтеса нарша? 30,000 гуфтеста номила дора. 26.5 кардааст barodaro. 4000. Xo'p, ina barodaro. Inami buxora omodansham навор карда будем. Аввали видеода ham гуфта будем barodaro. Навори пурраша дар комментарий мемонад. Будроин тамошо кунед, ино ҳамаш фурӯшиям. Пародои Грефорд, лимузин, barodaro ино майдашанд. Даиҷа нархош ай 13 сар мешавад то 14-15 ҳазора. Хонада бо ҳаст калоношам. Рақамоша адресоша дар навори пурра мондаги barodaro Ҳисор Шарора пеши молбозори Шарора адресош. 13 сар мешавад то 15 ра. Ша? Манаи савдо шидуже. 13000 гирифам мира. Ино банд омӯхта нестам barodaro. Ин молои даштиам. Аз банда дида уже худша мекашад. 13000 амира гириф. Barodaro буқои савдошидаги барои бастан. Ҳамин буқара харидааст. 10200. 10200 ҳамин буқара харидааст. Barodaro буқа барои бастан.
аку пародаш он қадар хушрӯ нестае, не ки ба ҳар ҳол мешавад созад. 10-200 гирифтагӣ бародаро. Бародаро буқачаи Карпат 13000 мега муомила дорад. 13000 муомила, бозор то 12 ракадагӣ. Айвайда камтарам кардагӣ ҳастам бародаро. Аку нархш арзанда нестай, байора ба соҳибиш ҳавола мекунем, аймон нишон дода най бародаро. То 12000 карда истай. Кадомиш иш? Чанд гирифтӣ? Бозор чика? 11600. 11000 муомила, 10600 ира бозор кардагӣ бародаро, ишам барои бастан. Я кафош. Я бародаро буқа барои бастан, буқаи сипсия. Гарданош ҳам хушрӯа. Гарданош парфтагӣ. Устувонош ҳам ғавз паҳна. 10,000 бозор карда истай мега бародаро. Ҳам буқои маҳаллӣ ҳамин ранги сияҳаш нархш камтар болотар мегардад. Ҳамин сипсия боша бо чикалуки нархш камтар баландтар мегардад. Ҳамин ҳаракат кунен гирифтанда буқаи ранги сиёҳ бигирен. Буқаи сиёҳ бигирен хушрӯ метавад ҳама вақт. Ай аввал ҳам хелай. 10,500 амира кадестам бародаро. О бародаро дамиҷа навора ҷамъбаст мекунем. Касоне ки то амҷаша навора пурра тамошо кард, раҳмат миннатдории худро баён мекунем. Лайкҳоро бизанед, яттаи комментарий навишта бирем. Касе то амҷаша тамошо кард. Чанд гирифтӣ шакар? Гирифтагита бугӯ барои подписчико. Не охи 9000 гирифтая? Хоб 500 сум болои мефурӯшиш. Моли бовария охи диди шуша. Тамом. Маъмур Азия. Рақамота гап зан ака. Рақамота гап зан. 96 98 99 66. Адрес? Ҳоҷи Шариф. Хоб ина. Касе харидораи марҳамат. 9000 гирифтагӣ 500 сум болои метиш. Ина марҳамат. Хоб касе видеоро то ҳамҷаша тамошо кард. Рақами 99 ка дар комментарий навишта бирем бародаро, барое ки ман фаҳмам чанд кас то охирша тамошо кард. Сарбаланду хонобод бошед, навороро аҷдод кунед, навороро хушрӯ мебуред.